Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархи хонаҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 45 ва 55 ҳазор сомонӣ. Агар шумо дар мавқеи хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумот шуд дар ин ҳамин номери ивосапи экранда роя кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бухтар ва аз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Абдураҳмони Ҷомӣ ва территорияи дӯстони азиз Файзобод ва территорияи Рӯдаки ҳам ҳастад. ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 168 сомонӣ, ки мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фидавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гулбута. поёни Корвон дар Гулбута мегӯяд қарор дорад. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 5 дар хона кардагад. дӯстон азиз, хонаҳои дуошона бо проектҳои навкатӣ. об ва свет аст. оби водопровод, качалка дорад ва светчам паст, яъне ванна, ҳоҷатхона, ошхона дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. дӯстон азиз, хона мегӯяд ҳамаш шароитҳои замонавӣ кардӣ, ремонтош беҳтарин, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, боз як ҷои дига, як сотиқи дига мегӯяд замин ҷош холӣ аст, ки метавонед ки шумо ягон чига ба дили худтон кунед. як сотиқиш мақсад кушода мегӯяд ҷо дорад. дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 460 ҳазор сомонӣ, ки боз муомила дорад. 460 ҳазор сомонӣ одамои харидор мегӯяд боша омада бинанд, арзон мекунем. дӯстони азиз, илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, фақат одамои харидор, чунки одами коргар мегӯяд бисёр ба телефон гап зада наметонем. кадоме ки ҳамин хона маъқул аст, метавонед ки фақат харидорро занг занед ва рафта аз пеш бинед қадчон савдо кунед. мо дар фарқ дорад, шумо агар ҳам харид хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон маҳсулот, ягон дигар техникаҳо барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотро роя кунем. мо дар видеои оянда ин ҳамин рекламада мегузорем. фақат аз шумо хоҳиш навори моро дар WhatsApp имотон падисаш кунед ва лайкҳои худтон нагузоред. чӣ хонае ки мехаред дар комментария нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дачаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, ки дача ки хона чӣ хеле ки қабул кунем. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район. дӯстони азиз, дар районушта деҳоти Зайнобод, совхози Ленинград, деҳаи Сароб меган. дигар маълумотош мегӯяд бо телефон. ҳамин хона рости гап, ҳамин дача хеле ки дар реклама рафтеса, мақсад ки камтар нархи навошро тоғир нагирса, барои ҳамин нафурӯхтиян хостанд ки рекламаш кунад. дӯстони азиз, ҷои хуб да мегӯяд дача беҳтарин, озода ва ҳамаш бо шароитҳои ҳозира. 5 сотиқ замин ҳастае, ки 4 дар хона кардагад. дӯстони азиз, ки дарахтон ва хеле мақсад рӯи агароташ поли худ газон кордаги, тоза, гидаш маҳкам, обсвет ва даврӯза часпондаги ҳастае. дастфирошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 ҳазор сомонӣ, ки хай бо маълумотҳои пурраша мегиред. як бори дига занг занед, маълумотҳои 100%-аша гиред. дӯстони азиз, аки чанд қа арзон мекунад, аки бо чӣ хел нархҳо, аки бо чон кати гап мезанем. ҳамин қа маълумотҳо мо пешкаш шумо кардем, бештар маълумотош аз шумо. кадом хонае ки ба шумо лозим аст аз Тоҷикистон, аз кадом территория, аз кадом ноҳия, ё ки фарқ надорад замина, квартира, ки дар таги видео нависен, мо якум шумода пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар 65 микрорайон гуфтага аст, яъне ки Гипраземда, пеши бозори Деҳқонда, наздики ресторан гуфтага аст, ресторани Халиф, ҳамхалиф, пеши бозори Деҳқон. як хонага квартира аст, дӯстон, ки дар якум ошона қарор дорад, 30 квадрати метр аст, ки боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад, яъне ки ремонтшам ремонтҳои хубае. мебел, карават, обшим ҳама чӣ дорад, телевизор, стиральни машина, ҳамаш қоидавӣ аст. ба пеши квартира мегӯяд, ба пеши дом ҳама навуд транспорт мегзарад. хоб хай ҷои хуб аст мегӯяд, мақсад ҳама чизи лозимӣ дар наздикиша. дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 ҳазор сомонӣ аст, ки боз муомила дорад. ҳамаи направления мегӯяд, мақсад маршрут дорад.
агар ягон маълумотои иловагӣ хоҳед фаҳмидан, рақамошон ҳаст мегафон кор мекунад, маромад занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар ноҳияи Хӯросон гуфтага аст, наздикӣ ба шоҳроҳи Душанбе ва Бухтар. дӯстони азиз 12 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки аловхона, ҳоҷатхона, ошхона, баня, калидор ва ҷои навеси ҷои мошинмония дорад. хона хеле хеле проекток аст, шикатур кардагӣ аст, метавонад камтар рангу бор ҳамихи чош мондагӣ хи барои зиндагитон уже мақсад ду дар хонаш тайёр аст. фақат ҳамун рангу бори мисол баъзе ҷош берунош мондагӣ аст. хона ихе тайёр отдельно аловхона, ошхона, баня гидаш маҳкамаш 100%. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ ки боз одамони харидори аниқда конкретна муомила мешавад. ба кадом дӯстоне ки аз ноҳияи Хӯросон ҳамихел хона ки лозим аст, рақамошон билайн метавонем ки занг зада бештар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар райони Шта. дӯстони азиз, аниқ ҷошта нагуфтан хай одамое ки ай шаҳри Ваҳдат шумо медонед ки ҳам дом дар ҷоя ҳамин районда опшн центр ҷаги дота. духонага квартира аст ки дар шашум мошина қарор дорад 52 квадрат, яъне ки хела кушод аст. духонага квартира дар шашум мошина 52 квадрат и хела кушод аст. даже проектҳои сехонага гӯем мешавад. бо об свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, калидор, унитаз, яъне ки ҳама чош нав часпондага аст. хона тайёра барои зиндагӣ кардан. дар комментария бисёр бародарон хоҳиш карданд ки аз ҳамин шаҳри Ваҳдат квартираҳои арзон шуд. ина баъри шумо квартираи арзон. нархаш 275 000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. 275 000 сомонӣ. ина маромад хоначаи тоза озода. метавонед ки дар ҳамин рақамҳои поёнбурда занг занед, бештар маълумот гирен. маромад. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар пеши светофори диагностика гуфтага аст, доми 6 лаби роҳда ҷои беҳтарин бародарон ки ҳамаи самт маршрут дорад, ҷош бениҳоят хуб аст. шаҳри Душанбе, райони федерал диагностика, доми 6 пеши светофор. духонага квартира аст ки дар шашум мошина қарор дорад, 44 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. назди дом мегӯяд мактаб, балниса, донишгоҳ ва детский сад, яъне ки нақлиёту ҳамаи намуда аст. хай опшн ҷош мегӯяд хуба техпаспорт дорад. срочно мегӯяд пул дар кора мегӯяд бо нархи арзон мефурӯшад. нархи квартира дӯстон азиз 300 000 сомонӣ аст ки савдо дорад. мақсад ки нархш гуфтаст, нархш арзон аст, 300 бо арзон мештай. кадоми шумо ки мехарен харидор ки бошед, рақамошон дар поини видео албатта занг зада бештар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати деҳқонобод гуфтага аст, деҳаи Латабанд. шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳқонобод, деҳаи Латабанд. дӯстони азиз, бештар маълумотша аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардага. дӯстони азиз, хона полни худ пӯшондага аст, монтаж катур кардага аст, гидаш полни худ маҳкам, дарахтони навниҳол ва обсвечам ҳаст. хонаи проектҳои нав кати аст ки хай дар тиреза ва баъзе сохтмонош мондага аст, ҳамаш ҳолати хуб дар мегӯяд, метавонед ки баъзе короша кунен, дар омада зиндагӣ кунен. дастрош мефурӯшад мегӯяд бо нархи 200 мегӯяд бо арзон мешавад, не ки 200 000 сомонӣ ки арзонтар мешавад. ба кадоми шумо аз шаҳри Ҳисор хона ки лозим бошад, рақамошон аст тисел кор мекунад, маромад бештар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар Кривой, дӯстон азиз ки пеши Натаруста. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 47 квадрати метр. даруни хона хела кушод ва озода. боб свет таъмин аст, оҷатхона, ошхона, баня дорад. дӯстон азиз, доми дӯстон азиз панелни аст ки пеши мақсад Натарус дай лаби рода ва Кривой. ҷош ҷои беҳтарина мега соҳибош. мағоза, бозор, ҳама чи мошинбозор ҳамаш дар наздикишай. лаби роҳи Калонда.
خونه را خیلی با بعضی چوش میگه خیلی نبختون زنگ زدم معلومات چه میگه نرخ خونه 290,000 سومانی است که باز معامله میشه 290,000 سومانی نرخ کوارتیر است ارزان تر میشود کدام میده که همین کوارتیر که لازم باشه رقمش است کار میکند میتونید که زنگ زدم معلومات پورا انیخشه گیرین میگذاریم بعد نهم خانه فروشی باز یک خانه فروشی دو آشونه است دوستان که قرار دارد در نویه فیض‌آباد در سرشوی خوجامرد گفتگی است صاحبش خانه فروشی در نویه فیض‌آباد در سرشوی خوجامرد گفتگی است صاحبش خیلی کدامی که ای فیض‌آباد خودش уже میدونه 6 شتیق زمین محصول دارد دوستان عزیز که خانه میگد قریب که یک 8 در خانه دارد نمیدونم که چی خیلی نیستن اوبشیم خانه هاش میگد بنیاد بسیار است قریب که اوبشیم قریب 12 در خانه میگد این هم خیلی دارد خانه‌اش دروغ майда یکی بسیار میگه صاحب پروژه‌ای نوکاتیه 12 خانه نویستیان صاحبش معلومات چه об сведра хона мегад бо проектҳои нав категорияи подвал ошхона баня кухни мансар ҳама чӣ дорад ҷош ҷои хуба мегад ба ягон сексия катам алиш мешавад нархи хона мегад 290,000 сомонӣ аст ки боз арзонтара мешавад дӯстони азиз маълумотои хона хай камтар аст кадомтон ки мехарен рақамошон мегафон аст тамос гирифта пурсен мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз аниқтараш замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Чорсада гуфтагӣ аст наздик ба мактаб балниса ва дигар чизҳо аст ки ҳамагӣ 100 метр ду тораи калон тори мактаба 100 метр дур аст обшим 8 сотиқ замин маҳсулот дораст ки хонаҳои времекаш фундаментош рехтагӣ аст ва проектҳои гирдаш ҳам фундаментош рехтагӣ тайёр аст об ва свет мега аниқ дора боз баъзе маҳсулотҳои сохтмонӣ ҳам хеле кам санг-панг ҳарчи дорад ягон маълумотҳо иловагӣ агар хоҳем фаҳмидан ай соҳибашон мегирем нархашон мега 45,000 сомонӣ аст ки бо арзон мешавад рақамошон дар поини видео дар имрӯза навор баъзе хонаҳое буд ки уже савдо шудан баъзеашон реклама кардем хайр то видеои оянда худо нигҳбонтон